Дадададам, тамошобинони азиз, боз ҳам компания барои серияи гринди моро хирсанд мекунад, ки боз серияҳои нав баровард. Ин маҳсулот специально барои шахсоне ҳастанд, ки дар хонашон обошон хлори бисёр дорад ва боз чирку занги турбаҳои стиральный машинаи моро автоматически тоза мекунанд. Ана хеле порошокш наба, тамошобино, порошоки мулоимакш 800 грамм. Обычный порошоки сабсафед не, ки 26 стиркада ичи мане дора. И ранги Ариэл, Тайд хелио намегири, қопчақати андозӣ не. Ина як қошуқча меандозӣ, 7-8 кило либоси дрини стиральный машинара қати доғу қати чиркш ҳамара тоза мекунад, цветошона намеравонад, цвет сохраняется. Нигоҳ кунед, кондитсионерш бушда ма просто гап надорам. Нигоҳ кунед, натуральный цветочный микс. Вау, мошолло! Ҳай, бовар кунед, мошолло, бӯи гулҳои баҳорӣ, освежительша намегӯен. Вақте ки дар болои гуло борон мезана, баъд як бӯи форами хушрӯ мебурояку, оҳ, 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 ҳамқа бӯи свеж мекуна, ҳодиса. Ана ин туалет шуваша намегӯен. Ин на танҳо барои туалет, ҳам барои ванна, умывальник, зарди кӯҳнаи 28-солаи шуморо топ тоза мекунад. Ва боз посудашуваки цитрусовый, лимон, апельсин, дабуш просто гап нестай. Уже ҳама юрама анализ карда биромада. Аҷоибот, бо нархҳои дастрас дар моҳи шарифи Рамазон барои ҳамаи шумо скидкаи калон кардагем. Метавонен муроҷиат кунен ба рақамҳои рӯи экран буда, ҳам доставкатон мекунем ва ҳамчунин маҳсулотҳоро шумо бо нархҳои арзон гирифта, бизнеси худтона оғоз мекунен. Муваффақият, пешравӣ, орзуҳои шумо ҳамаш дар дасти шумо ҳай. Ҳаракат карден, меҳнат карден, пешравӣ мекунен. Накарден, ҳеҷ, мешинен. Баъд Саида Раҷабовара тамошо карда, барои ҳамаи шумо ман хушбахтӣ ва муваффақият дар моҳи бузурги шарифи Рамазон, сабру тоқат хоҳонам.